Бародаро, дар ин видео салом паём нарасонен ва салом паёмҳои видеои пешинам дар ин видео расондан намешавад, барое ки хиди видео дарозай. Ин видеоро яъне ки ҳисоб да нестай. Видеои ояндада салом паёмҳои видеои дар пешина расондагитона мерасонем. Рӯи ҳамаи блогерҳо сиёҳ, ҳама дурӯғ мегӯянд, ҳама эй садабрени. Ин қадар бадбинӣ, ин қадар негатив нисбати блогер да одам айкиҷо меам, ман ҳайрон мешавам. Ягон блогер ягон одама намезана, намекиша, намеро қиртақша намеҷафа, айкисаш сум намегира. Шахсе ки аз YouTube сум кор мекунад, барои ӯ шахс ҳамун сум ҳаромай. Чунки суме ки мардум мегабайт мехара, дар кори исроф сарф кардагӣ ҳисоб мешавад. Баъди ӯ просмотр мегиранд, кор. Бародаро ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Мумкин шумо бидонед ки як чанд пеш буд ман мепурсиданд дар бораи монетизатсия гап занам бифаҳмонам. Ман ҳамин кора кардам, видео кардам дар бораи монетизатсия, дар бораи кор кардани блогерҳо чӣ хел неста. Видео кардам, партофтам, бале бисёр одамо тамошо карданд, бисёр одамо фаҳмиданд ва бо даруни ҳамин одамо буд кам одамое ки мақсад нафаҳмиданд. Ман ози ҳаракат мекардам ҳамин одаморо бо як бори дигар дубора бифаҳмонам. Умедворам ки мумкин ки бифаҳманд. Яъне ки ролик чӣ гуна мешавад. Ман мемонам порчаи ҳамун ролики гузаштагира ва комментария ки дар ҳамун ролик чӣ гуна комментария нависондагианд ва ба фикрам ки вақти дубора тамошо кардан одам бо хубтар мумкин бифаҳмад. Мисол инам хе мешавад. Хай ака видеоро айкиҷо гирем набоша. Шумо худтон айкиҷо мегирен ҳамин видеоотона. Видеома браҷон ози камера нишон дана метавонам та камера аст ай. Ман мешинам ҳамин камера снимат мекунам ара. Вақте ки буд мекунам, сиёмка буд мешавад. Баъд дабараш флишкарта дорам, мекунам мегирим ша ҳамун видеома ман айдуриям мегирам. Айдуриям флишкартаи камера. Ана комментария дар видео. Бе монетизатсия сум кор карда мешавад. Вале охи мешавад, ман гуфтистам амира ки мешавад. Ина видеош. Ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед граница у. Яъне ки бародаро шумо фаҳмиден далши видео чӣ гуна мешавад. Касе ки интерес нест бародаро хайр то видеоҳои оянда, видеои нава интизор шавед. Аказ да интерес не бародаро салом алейкум рафтем. Агар варзиша нағз бинӣ, мухлиси ягон ҷанговар ё ки ягон бозингари ягон даста бошӣ, бутонӣ угадат кунӣ ки кадом даста ғолиб мешавад ё кадом ҷанговар дар ҷанги пешомад бурд мекунад. Ту метавонӣ дар ҳамин кумирои худат ставка кунӣ, бурд кунӣ. Чӣ хел ва дар куҷо ставка кунӣ, ссилкаш дар комментарияи видео закрепит кардагиа. Видео моторои ҳардуш қариб ки яхеланд. А шумо нигоҳ кунед ки сумои коркардагишон разница дорад, фарқ дорад. Анака комментария дар видео. Минимум чанд сомон кор мекунӣ. Видео. Лайк мондесян, дизлайк мондесян, комментария нависондесян. Яъне чӣ гап меравад? YouTube мебина ки ҳамин видео дар мардум интерес неяд. Мегира YouTube ҳамин видеоро дар рекомендатсия мепартояд. Анака комментария дар видео. Вақте ки лайк сум кор намекунад, барои чӣ ҳама блогерҳо илтимос мекунанд лайк монен гуфта. Видео. Ягон кас шуморо ягон чӣ мега, шумо доказатель истифода пурсед. Ана комментария дар видео. Бародар тиҷи мега аз лайк сум кор мекунад. Ту меги намекунад, гапи кадомита бовар кунам. Барои просмотр чӣ ба YouTube блогера пул метад? Барое ки дигар ширкат худи YouTube пул метад. Рекламаша мемонад. А YouTube дар ҳолати худаш блогера. Ана ака шумо фаҳмидед ки просмотр чӣ ба сум медода блогера. Ака лайк да бояд чӣ ба сум бута. Видео. Ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед граница у дигараш. Ана комментария дар видео. Бе монетизатсия сум кор карда мешавад. Вале охи мешавад, ман гуфтистам амира ки мешавад. Ина видеош. Ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед граница у. Ҳамин комментария дар ин видео нависондагиа. Тамошо мекунем видеора. Ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед граница у. Анака комментария дар ҳамин видео. Ака шумо аз монетизатсия сум кор намекунед, аз куҷо кор мекунед? Бепул видео мебирорен. Хонден ответ кунед ака. Ай просмотр кор накунӣ брат, барои чӣ видео мекунӣ? Мепартоӣ. Ман нафаҳмидам. Ответ бутӣ. Ответ дар худи ҳамин видео ҳаст. Ай они кор мекунам ки рекламаҳои прямой шумо мебинед граница у. Салом, як савол. Ман як навор дар каналам партофтам, YouTube рекламаш мондагиай, агар не ман монетизатсия гирён накардам. Бале бародаро, вақте ки шумо видеоро мепартоем, видео авторски права нарушад мекунад, авторски права як одами дигара, YouTube дар монетизатсия гирён мекунад. Яъне ки реклама ҳамхели нуқтаҳои зард дар пайдо мешавад, монетизировать мешавад ба фоидаи ҳамун соҳиби видео. Шумо дар поштатон хабар меям ки ҳамин кор ҳамин хишидеста, просто шумо намехонед поштара. Вақти канал мекушоед, ту дар ӯ канал почта привизат кардагӣ. Дар почтат ҳамин сообщение меояд. И соҳиби видео
ба фоидаи худаш видеоро монетизировать мекунад. Дар канали ман ҳам аст ина видеои сири фокусникҳо да буда кадомишда буд ки айди намо буда кадомида буд ам хеле омадагӣ буд видео монетизировать шидагия. Ба як видеои дига дар мошинкадаги будам аку волгара ана урам ки ҷоишда музикаи буд ай самбуфер мондем анаму музика авторски права дора музикае ки ай самбуфер мо мондем анамҷам шидаги буда чанд там хеле видео ҳастае ки соҳиби автор ба фоидаи худаш монетизировать мекунад. Яъне бардора авторски права фақат да видео да назар надора, метавона сурат боша, метавона музика боша, любой чи метавона авторски права бизана. Акай Муҳаммад Сузен хубин акаҷон яда савол доштум рақамоту намедоден. Браҷон барои қадима да тамос баромадан ма номрои ма телеграма мондагим поштама инстаграма немиҷода фақат ҳар видеода меброя. Мутаассифона телефон додан наметавонам барои чи ки вақте ки телефон додӣ мисол ма даҷа штаги видео кардастам зинг звонок меоя агар навардошти мисол хай одам фикр намекунад ки ҳамин одам кор дора мумкин дар пеши камера штагия мумкин монтаж кардастае бо дуюмбора занг мегира ҳамин хеле 100 бор бо як одам нест ё ки соат 3 шавай ти хобӣ зангт мезана нигоҳ намекунад ки соат чанде а вақте ки телеграм почта боша сообщение меоя ман мисол даҷа видео снимат кардастам дар почтаи ман сообщение омад телефони ма да халал намерасонам ман сёнкама буд кардам медорам телеграм ҷавоб мегардонам. Салому алайкум Муҳаммад матра бовар кунам ё барода тиҷира ӯ мега I like 05 cent кор мекунӣ ту меги ут як гап меги ту як гап меги чӣ меги ма блогер шиданӣ нестам просто подписчики ҳар дутонам ҳамаи видеотона тамошо мекунам лайк мемонам ку ишта чӣ меги аввал қатъи барода тиҷия маслиҳат мекардед як гапа мегуфтен бисёр хуб мешид охи причём дар инҷа маслиҳат кардан мисол одам ягон гапа дурӯғ гуфтанӣ боша маслиҳат мекунад ки биё ҳардумон ҳо як дурӯғ мекунем ҳардумон яке мегем хай мефората ки бовар кунӣ ки лайк сум кор мекунад бовар кардам ги не ки ҷавоби комментария дар худи видео ҳаст ягон кас шуморо ягон чӣ мега шумо доказатель истопросиёни барода тиҷи гуфт ҳатто ай дизлайк сум кор мекунӣ баъд аками комментария чӣ рол бозӣ мекунад охи браҷон ҷавоби ҳами комментария дар худи видео ҳаст ютуб мебина ки ҳамин видео дар мардум интересния мегира ютуб ҳамин видеоро дар рекомендатсия мепартояд метавонем фаҳмонем чӣ хели блогерӣ кунем блогерӣ бародар фаҳмондан надора мисол ту дидестаи ту блогера тамошо дорӣ мисол ту ҳози мара тамошо дорӣ ма блогери ма чӣ хели блогерӣ кардаистам камера мондам гирён кардам видео снимат кардистам гап зистам не блогерия яхе блогеро мега комментария кунем мо да ёрдам мета дастгирӣ кунем меган ку охи ина ответш дар худи ҳамин видео мегира ютуб ҳамин видеоро дар рекомендатсия мепартояд хай ака видеоро ай куҷо гирем набоша шумо худтон ай куҷо мегирен ҳамин видеоотона видеома браҷон ози камера нишон дана метавонам та камера аст ай ман мешинам ҳамин камера снимат мекунам ара вақте ки буд мекунам сёнка буд мешавад баъд дабараш флишкарта дора меканам мегирим ша ҳамун видеома ман айдурём мегирам айдурём флишкартаи камера ака мегуфти примерно чанд сум кор карда мешава ай 1000 просмотр браҷон ман статистикаро нишон додам дар видео ку ки шумо метавонед худтон бинед бародар ман видеоҳома 90% худам мекунам дар бораи авторски права чихе кадан маълумоте авторски права боратҳо ихелае ки мисол ҳози дар маам нависондан ки ина видеои худд ай дига ҷо дуздия видео дуздӣ нест видео метавонад ки дуздӣ дар ҳам ҳолат мешавад мисол мегирем ина ҳози видеои мара ту мегирем хеле чӣ хеле ки ман мондам хеле меҷихи кнопкара скачат мекунӣ дар канали худд мепартои ҳеҷ нокада видеои дуздӣ мешавад ту вақте ки видеои мара мегирӣ дар як угли экранат мемонӣ дар бораи видеои ма гап мезанӣ мисол мегирӣ дар бораи видеои ма маълумот медиҳӣ ки мисол Муҳаммад инем хеле видео кард даҷаша хеле гуфт даҷаша хеле гуфт ин мешава абзор ту авторски права мара нарушад намекунӣ видеои ту мешава барое ки главни ту худат штагӣ дар инҷа видеои мара мондаи дар бораи видеои ма гап зисаӣ ту абзор кардасти видеои мара мисол ин видеое ки гузаштаи видеои ма буд дар бораи одамо ай аттраксионо паридан ана видеои авторски права нест мисол ма авторски права ягон одама нарушад мекунам ман дар бораи ҳамон видео абзор кардам ӯ видео дуздӣ ҳисоб мешава ӯ видеои ма мешава ана ҳози агар ту анамо видеоро биги дар канал партой ту уже авторски права мара нарушад мекунӣ ман метавонам ту дар жало партам яъне ки наметавонӣ ки видеоро просто ҳамихе скачат кунӣ дар канал партой бе ягон тағйирот ё ки мисол будора канали спортивни мада мисол абзор видео дар бораи спортсмено рафтеса ман дар борашон гап задаистам и абзор мешава ӯ маънои ӯро надорад ки ман видеои спортсмена дуздидам чӣ ман дар бораи ҳабиб гап задаиста бошум хма ҳабиб кунам папа хамонум баъд видео кунам баъд мешава видеои ма не албатта вақте ман дар бораи ҳабиб гап задаистам ман гап задаистам ку овози май сурати май
ва дар экран мемонам сурати Ҳабиба. Дар бораи Ҳабиб гап задистам. Мисол, ман сурати кира монам дар ҷо. Ин видеои ман ҳисоб мешавад. Ман гап задистам. Видео дар ҳамон ҳолат дазди ҳисоб мешавад ки шумо нем тупа як канали хеле мегирен, дар канали хитон мемонем. Бе ягон тағйирот. Ба худо қасам барои лайк дурӯғ гуфтӣ. Агар лайку мунан сум мегире, дизлайк ҳамуна сум мегире, барои ҳамаш сум мегире. Хеле аҷоиб энда брато, ман статистикаро шуморо нишон додам. Агар ки мара сум бутан, ман бояд чӣ баҷо кунам, шуд дурӯғ бигум. Яъне ки ман ягон роҳзанӣ накардаиста бошам ки ягон кас сума нагирифтаистам ки ман баҷо кунам. Ман наоборот ки сум бута, ман шумо да каналҳои моз ба инициатсия гирён кушам, ман шумо да ҳайда мегирам ки дар канали мо инициатсияро гирён кардан. Барое ки да одам камай одаме ки хубии як одами дигара намехоҳад. Мисол на подписчик ки камай ки намефораш ки ҳама блогер сум кор кунад. А бисёрш ҳастае ки мефаҳма дарк мекунад ки одама меҳнат мекунад, мон сум кор кунад. Ҳамаи подписчикои хеле нестанд ки сум кор кардани моро намехоҳанд. Бисёрш мехоҳад, камай одамиш ки намехоҳад ки действительно ҳо хеле комментария менависа, и хеле мекунен, у хеле мекунен, ҳаром мехӯрен, фалон мекунен, и хеле мекунен. Хеле одам камай. Мисол смисл надорад чӣ ба подблогер бояд сум кор карданша баҷо кунад. Ҳеҷ ка баҷо намекунад. Ман гуфтаистам ки блогер сум кор мекунад, блогерҳо сум кор мекунад. Блогер дар реална кор кунӣ, метавонад ки дига кор накунӣ, фақат ба блогерӣ зиндагита пеш барӣ. Албатта ки мекунад. Ман просто даят ҳайрон мешам ки вақте ки шумо мепурсен, шумо да ҷавоб мегардонанд, бо дар дуруни ҳамун ҷавоб шумо ягон гуноҳ мекунед ба худтон. Не бародар ту гуфтӣ ки просмотр кор мекунад, дизлайк сум кор намекунад, ту дурӯғ гуфтӣ. Охи агар ки ман дурӯғ бигум, хай мегум ягон таш кор намекунад. Чӣ ба ки ман мегуфтам просмотр кор мекардай, дизлайк кор намекардай. Ҳолате ки агар кор кунам ҳамун дизлайк, ҳамин кор ба ман чӣ дар кора ҳамин гапа гуфтан? Агар ҳамин да асл кор накунам. Ягон одаме ки мега шумо да бо ман гуфтаистам. Бигӯен ки ҳамун доказатш нишон бута шуморо як бор, ҳамун графикаро нишон бута, ҳамин YouTube худаш чӣ хеле ки нама видеои пешнида шуморо нишон додам, дидестен шумо ки нишон мета просмотр чанд сум кор кардай. Бигӯен ки ҳамун ҷоша сурат бигира нишон бута ки лайк чанд сум кор кардай, дизлайк чанд сум кор кардай. Як бор умни савол бутен. Бародар як гап ҳастае ки меган қасо бисёр шава, гоҳ ҳаром мешава. Биё Шарипов лайф, Шарипов спорт я тараф мон, беҳтараш ҳами SM Шариповай. Ҳами роликота кинои туркӣ накун, давом шад да у канал, да и канал бине нашава я хоҳиши бародаронаҳай. Браҷон да канали Шарипов лайф ма, да канали SM спорт, да канали SM гол, да канали SM Шарипов. Як видео нестае ки як қисмаш да канали Шарипов бурояв, як қисми дигаш да канали Шарипов лайф. Видеое ки да канали Шарипов лайф мебарояв, яъне ки бародаро ҳеҷ вақт дар пеши раи худтон монеаира намонен ки дигаро барои шумо тайёр карда. У тамоман дига видеое. Видеое ки да канали SM спорт мебарояв, не ки мутаассифона ура челеси шикастагиай наметавона визифа қабул карда. У тамоман дига видеое. Видеое ки дар канали SM гол мебарояв, ҳаяҷон бояд ки ҳама вақт бошад ки мо дар ин бозӣ пирӯз мешавем. У тамоман дига видеое. Ма қисмша да иҷа намебарорам, у қисмша да уҷа. Ака хай барои чӣ блогеро айзорра мемуранд ки лайк монем? Хай ага не лайк монем, не коммент менависем, сум кор накунем. Чӣ ба хай дига блогеро меган ки илтимос лайк монем, илтимос коммент бинависем. Мегира YouTube ҳамин видеоро дар рекомендатсия мепартояд. Ба ғайра аз и бо бародаро лайк, дизлайк, комментария дар чие ки мисол ин ҳозир ман видеоро кардам. Агар шумо дар ҳамин на лайк на дизлайк ҳеҷ намонед, ман якҷо мефаҳмам ки ҳамин видео дар шумо маъқул шид ё не. Ё ки шумо фикротна дар комментария нанависен, ман идея дар бораи видеои дига наметавонам ёфта. Ман видеои дигаро дар бораи чӣ кунам, якҷо мефаҳмам ки комментариҳои шуморо мехонам. Абшини блогер қатъи подписчикошай. Вақте шумо комментария менависем, ба ман мефаҳмам ки чӣ намуд видео кунам, барое ки мехонам ман чизои шуморо, дархостои шуморо. Вақте шумо лайк, дизлайк мемонед, ман мефаҳмам ки видео хуб буд ё ки бад. Видеои оянда ҳам хеле видео бикунам ё ки не. Ака 3 миллион просмотр чанд сум мешава? Дурӯғ мегӯй, чӣ ба бародар тиҷӣ гуфт ай лайк сум мета. То ест ки ты чӣ хеле фаҳмидӣ ки ман дурӯғ мегӯям ё ки бародар тиҷӣ? Ман тара доказат нишон додам, у одам доказат нишон надодаги. Та якҷо фаҳмидӣ ки имена ман дурӯғ гуфтаистам ҳаминҷа. Ман вақте гапа дар шумо гуфтам, ман шумо дар статистикаро нишон додам ки ина видео, ина суми кор кардагиш, ина ай чӣ сабаб кор кардагие. Дар куҷои ҳамин нависондагие ки дизлайк сум додагие. Ай ты зардак надора ку, охи ман ҳамин инициатсия надора. Дига видео наёфт, сири худшона фурӯхт. И сир нест брато. И
блогер сум кор мекунад, и ягон ҷош сир надорад. Ай ма пурсидан ки ҳамин кора фаҳмон, ма фаҳмондистам. Чиба бисёри халқ фақат чира тарафи бадиша, тарафи ягон чиша фикр мекунад. Блогери сир надорад. Сум кор кардани блогери сир надорад. Одам меҳнат мекунад, ба ивази меҳнати худаш кор мекунад. Метавона маладис. Раҳ шуда, сайти хориҷа, озодона. Бировардай биги айдасит мия кор ки. Ҳеҷ ка айдасит намегира. Ҳеҷ ка пешраи трам намегира, намега ки наки. Чиба хай худат ай дигар каналора видеора медизди нишон метен. И дизди ҳисоб намешава. Вақте ки ма гуфтам видеора мегири, навози ма худам дар бораи видеои худам гап задистам, ма абзор кардистам. Дар бораи видеои пешинаи худам ҳамун кусокҳои видеои пешинаи худам нишон додистам. Агар дар ҷои ҳамин видео агар як видеои дига одамам боша, и дизди ҳисоб намешава, барое ки ма дар бораи ӯ абзор кардистам. Ира меган абзор. Агар шумо блогер шидани бошен, правилои блогерӣ ҳастай дар ҳамун сайти дар худи YouTube, медорен шумо мехонен дар ҳамун ҷа подробно нишон додага, даже видеош ҳастай ки кадом ҳолата ту видеои ту дизди ҳисоб мешава, кадом ҳолата ту нарушат мекунӣ авторские права, а кадом ҳолата ту метавонӣ ки видеои дига одама истифода барӣ. Брат худт доказат кун 4 канал ягонташ монетизация надорад. Ира дар видеот монку ина ма айрон мешам. Ҳамин гапо чӣ дар кораи доказат кун накун ихи ухел накун. Ма айрон мешам. Ма канали ма монетизация дошта боша, ма чӣ ба мегӯям ки монетизация надорам. Дар ҳолате ки агар монетизация дошта боша, шумо худтон мебинед монетизацияра. Дар видео реклама меброяд. Бача примерно гуфта намешава ку чанд сум тақрибан. Бача гуфтанаш рӯз беса ман нишон додум дар худи видео. Ҳамун ҷойра ки канали я бародар кор кардаги, ина бибинен я бор дига бо. Рӯи ҳамаи блогеро сиёҳ, ҳама дурӯғ мегӯянд, ҳама эй садабрене. И қадар бадбинӣ, и қадар негатив нисбати блогер да одам айкиҷо меям, ма ҳайрон мешам. Ягон блогер ягон одама намезана, намекиша, намеро қиртақша, намеҷафа айкисаш сум намегира. Шахсе ки аз YouTube сум кор мекунад, барои ӯ шахс ҳамун сум ҳаромай. Чунки суме ки мардум мегабайт мехара, дар кори исроф сарф кардагӣ ҳисоб мешава. Баъди ӯ просмотр мегиранд, кор мекунанд. Бе арақи ҷабин. Ира бидонед ки нони хӯрдагитон ҳаромай. Якум, шахсе ки мегабайт мехара, ӯи проблемаи ӯ ай, ӯ метавона бихара, метавона нахара. Якум, дуюм ки шахс мегабайт мегӯяд ки дар кори бе чиз ҳарф мекунад. Дар кори чӣ гуфтӣ? Мегабайт мехарад, ҳамун дар кори, чунки ӯ сум медара, мегабайт мехаранд дар, яъне ки гуфтӣ ки мегабайт мехарад, дар кори исроф ҳаром мекунад. Мегабайт одами дар кори исроф ҳаром мекунад ки намедонад чӣ хел истифодаш бара. Барои одами ақлдор мегабайт бо наоборот сум меёрад ва сум намета. И якум, дуюм ки яъне гуфтӣ ки просмотр мегирану сум кор мекунанд бе арақи ҷабин. Якумш ки кор фақат арақ надорад. Кори ҳастай ки ҷисмонияй, бале, арақ мекунӣ баданат. А кори ҳастай ки мозг қатияй, мозг дарақ мекунад ай дурун. Ама одаме ки кори блогера, кори ҳаром мега, кори бе арақи ҷабин мега, кори бе меҳнат, бе азоб мега, кори осон мега, як бор биёен, як рӯз дурустона қатима бигзаронен. Ай сари то бегара ку бинен ма чӣ хеле кор мекунам. Баъд ку шумо тоқат мекунед ҳам хеле режим қатӣ. Дар ҳолате ки ту кори ки ту кардесаи бар назари ту кори қинай ва кори ма осонай, хай биё ту кори мара кун осонак. Ту наметонӣ. Ту фақат чира метонӣ? Бояд намехе танқид кунӣ. Ту агар битонӣ кори ки ҳозира мекардаги да осонтар боша, ту албатта ки мекунӣ. Ту кори ки кори ту да осонай, ту барои ӯ танқидш мекунӣ ки ту наметонӣ кора карда. Ту аюдаи намебирой. Ту да чӣ мардума чанқа кор мекунанд, меҳнат мекунанд, ошава бахилӣ накун охи. Ки бахилӣ кардай? Ма дар бораи ин видео гап задам ки блогеро чанқа кор мекунанд, яъне блогеро ма худмани блогерам. Ма пурсидан ки ака бифаҳмонам ира.